ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар айни Городок Навобода қарор дорем. аз ин тараф роҳ ба сӯи бозори Балх ва гаи, аз гаи то ҳавлия тақрибан 7-8 километр мебошад. дар ин ҷо заправка ва дар ин тараф хонаи имрӯзамон ҷойгир аст. аз ҳамин ҷои истодагимон то хона тақрибан 700 метр. бисёр бад гап намезанем, рафтем. дар он ҷо раҳи калон аст. аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Исор ва ман ҳамин тараф меравем дӯстони азиз. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва дар ман ҳамин тараф ҷойгир аст тақрибан 150 метр. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дӯстони азиз иборат аз 8 сотиқ замин, 4 дархона ва цехи пахтазанак мебошад дӯстони азиз. ҳавли дар ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати чортепа деҳаи Кампирқалъада ҷойгир аст. геолог мебошад наздикии айни Навобод Городок. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. тамошобинони гиромӣ, хотир расо мекунем ки дар ин ҷо танҳо ҳавлии фурӯшӣ нест. дар ин ҷо ҳам ҳавлӣ ҳаст, ҳам цехи пахтазанак, яъне ҳам соҳиби ҳавлӣ метавонанд шудан, ҳам соҳиби тиҷорат дӯстони азиз. дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар ин ҷо бошад ҳамом, дар дуюм ошона, 3 ҳуҷраи дигар ва ошхона дӯстони азиз. дар ин ҷо фундамент ва манам херост дар он тараф дӯстони азиз, яъне як қисми ҳавлӣ цехи пахтазанак. аввал хунаҳоро нишон медиҳем, баъд аз он мегузарем ба цех. дар ин ҷо бошад як ҳамоми калон ва ин дуюм ошонаем бошад. дар ин ҷо ошхона, дуюм, сеюм ва чорум ҳуҷра ва ин ҷо бошад як коридор. ин ҷо ҷои ошхона дӯстони азиз. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, сеюм ҳуҷра ва ин чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавли 4 дархона дорад ва цехи пахтазанак. акнун мегузарем ба худи цех. дӯстони азиз, ҳама инҳоро мебарам ва ин бошад қафои бино. дар ин ҷо дӯстони азиз фундаментҳо рехтагӣ. ин бояд ҳамаш тагаш тақхона шавад. тақхона бояд мешуд, склад ва як параш як меҳмонхонаи калон, дуюм параш баня ва ошхонаи калон. аз рӯи нақшаи соҳиби хона ин бояд ҳамин гуна мешуд. замини ҳавлӣ дӯстони азиз 4 кунҷа ҳаст. чӣ хеле ки мебинед дар ҳавлӣ ҷойҳои холӣ, яъне замини холӣ зиёд аст. метавонед харидорӣ карда ҷойҳои нолозимро чапа карда бинои нав созед. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ин дӯстони азиз цехи пахтазанак мебошад. даромади алоҳида дорад, яъне дарозаи алоҳида. ман ҳамин гуна цехи калон. лекин дӯстони азиз, ҳама чизҳое ки мебинед ҳамаш меистад, ҳамаи аппаратура аз беғарзи мана ҳамин аппаратура дӯстони азиз. ин чӣ хеле ки мебинед ҳар сеяш як аппарат аст, пайваст аст бо ҳамдигар. ин ҳам мебаранд дӯстони, ҳамин ҳар чорша мебаранд, лекин дигар чизош меистад. ин дӯстони азиз барои рӯған кардан. ин тарафам дарозаи алоҳида дорад. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ҳам ҳавлӣ, ҳам цехи пахтазанак барои тиҷорат. нархи ҳавлӣ бошад $70,000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида
савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад, ҳам ҳавлӣ ва ҳам цехи пахтазанак. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp биён ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.